салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи овуляция, тарзи муайян кардани он ва овуляция барои ҳомиладорӣ чӣ нақши муҳимро мебозад ба шумо маълумот диҳам. Овуляция худаш ин кафидани фолликула ва аз даруни он берун шудани тухмҳуҷайра мебошад. вақте ки тухмҳуҷайра аз даруни фолликула берун ки баромад, дар роҳи худ бо сперматозоид вохӯрд, яъне бордуршавӣ ба амал меояд, яъне ҳомиладор мешавад шахс. яъне вақте ки овуляция набошад, зан наметавонад ҳомиладор шавад. ҳар як зан цикли бенамозии худро дорад ва он аз 21 то 32 рӯзро ташкил медиҳад. яъне аз як бенамозӣ то бенамозии дигар ин як цикли ҳайзбинии зан мебошад. ва агар ҳар як цикли бенамозии зан як хел бошад, яъне бе ягон хел задержка бенамоз шавад, муайян кардани овуляция ё санҷидани овуляция низ хело осонтар мешавад. чӣ тавр анихонем ки овуляция дар мо ҳаст ва кадом вақт онро муайян кардан мумкин аст? якчанд намуди роҳҳои муайян кардани овуляция ҳаст. роҳи якум ин муайян кардани овуляция бо роҳи базальни температура. базальни температураро чӣ хел муайян мекунанд? шумо бояд ҳар рӯз вақте ки аз хоб бедор мешавед, аз ҷоятон нахеста бо градусник ҳарорати бадани худро аз рӯдаи рост, яъне аз қафо месанҷед. вақте ки шумо ҳар рӯз онро навистед, дар ягон ҷо қайд мекунед ва дар вақти овуляция ҳарорати бадани шумо ба 0.5 дараҷа баландтар мешавад. дар ин ҷо маълум мешавад ки овуляцияи шумо дар ҳамон рӯз мувофиқ аст. агар дар ҳамон вақт шумо алоқаи ҷинсӣ кунед, шумо метавонед ҳомиладор шавед. роҳи дуюм ин муайян кардан бо роҳи тестӣ, яъне тест на овуляция. тест на овуляцияро шумо метавонед аз 7-8 рӯзи бенамозӣ ҳар рӯз гузоред. тест на овуляция ин монанди тести ҳомиладорӣ, яъне тест на беременность мебошад ва бо роҳи пешоб муайян карда мешавад. шумо вақте ки дар 7-8 рӯзи бенамозӣ ҳар рӯз тест на овуляция мегузоред, дар рӯзи овуляцияи шумо ду полоска ё ин ки знаки плюс муайян карда мешавад. дар он ҷо аллакай аниқ мешавад ки овуляцияи шумо дар ҳамон рӯз аст. агар дар ин рӯз низ шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, метавонед ҳомиладор шавед. роҳи сеюм ва роҳи аз ҳама аниқ ин фолликулометрия мебошад. фолликулометрияро чӣ тавр мекунанд? фолликулометрия ин як намуди ташхиси ултрасадоӣ, яъне УЗИ мебошад ки онро ба шумо духтур тавсия медиҳад ва аз 6-7 рӯзи бенамозӣ шумо ҳар як рӯз пас ё ин ки ҳар 2 рӯз пас рафта ба духтур УЗИ мекунед. дар рӯзи шакли тухмдонҳои шумо фолликулае ки дар он ҷо ҳаст, тарзи калон шудани онҳо дида мешавад. ва вақте ки овуляция наздик омад, духтур ба шумо тавсия медиҳад ки дар кадом вақтҳо алоқаи ҷинсӣ кардан лозим ки ҳомиладории шумо ба амал биёяд. барои чӣ санҷидани овуляция барои ҳомиладор шудан як чизи муҳим мебошад? барои он ки аз рӯи стандарт цикли ҳайзбинии ҳар як зан 28 рӯзро ташкил медиҳад ва агар шахс бе ягон задержка бенамоз шавад, цикли овуляцияи он, рӯзи овуляцияи он ба 14-ум рӯз муайян карда мешавад. вале ҳаст ҳолатҳое ки дар зан давраи ҳайзбинии он 28 рӯз нест, 30-35 рӯз мешавад, яъне задержка дорад зан ва дар ин вақт давраи овуляцияи зан низ тағйир меёбад. ва ин як сабабҳое мебошад ки шахс дертар ҳомиладор мешавад ва ё ҳомиладор шуда наметавонад. аз ин рӯ санҷидан ва муайян кардани овуляция барои ҳар як зан хеле муҳим мебошад. умедворам ки навор ба шумо писанд омад. саломат бошед.